ҳамада салом алейкум бародари азиз, як бор дига хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем мисли ҳар вақта дар бораи 12 мошини фурӯшӣ аз шаҳр ноҳияи кишвар. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд, нархҳои дастрасанд. боварӣ дорам ҳар яке шумодан маъқул мешавад. дӯстон, навора бо диққат охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш намекунем. шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳунанд, ҳатман обуна шавед ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. дӯстон, фикротон ҳатман дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 154 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ маст дӯсто, Opel Astra F соли барориш 1997, кузов хетчбек, ранг бошад сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, пусидагии варид надорад, чашки ош 100% гуфтай, акклиматори нав дорад, масалан нав алишкадаги гуфтай, хадавои 100%, ду баллони пеш навай, танировкаш 10 моҳи дига ҳастай, ҳуҷҷатош то 11 ноябр ҳастай. хулоса мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтесай 35000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 125000 рубл. харидор аниқ боша гуфта ба номерои дар рӯи экран буда занг занед дӯстон ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкгузориро дӯстон фаромӯш намекунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. дуюм мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Vectra A, соли барориш 1994, кузов седан, ранг бошад кабуд, мотор 1.5, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. сум дар кора гуфтай, маълумоти бештар нависондагӣ нестай. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Роғун бародару, нархша боша гуфтесай 22000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 141000 рубл. харидор аниқ боша савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ҳаст Lada Priora, соли барориш 2012, кузови хетчбек, ранг бошад сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документош буд мешавад гуфта гидравлик, электропакет, сентр замок, 4 баллони нав дорад, хадавои губка ҳамаш кадагиай. мошин ягон камбудӣ надорад, фақат мешини ҳай мекунӣ гуфтай. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтесай 29000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад бародаро 187000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай, марҳамат занг занед. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст Mazda 6, соли барориш 2005, кузови седан, ранг боша сафед, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон, нархша боша гуфтесай 45000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 290000 рубл. харидор яъне боша савдо мешавад. савдо дар пеши мошин гуфтай нав дар 34 оформит кардагим таксида гуфтай срочно мефурӯшимаш ба сум дар кора. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа бо худи соҳиби мошин дарёфт кунед дӯстон. инҷо мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1995, кузов хетчбек, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, пусидагӣ задагӣ надорад, чашкиёш варид нест. мошин полни кубкават кардагиай, мотор коробка 100%, хадавои нав, акклиматор нав, баллонош нормалӣ. мошин таксӣ намекарда гуфтай, ҳуҷҷатош 9 моҳи дига ҳастай, расход надорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо мисли ҳар вақта дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтесай 27500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 177000 рубл. харидор аниқ боша савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ ҳаст Audi A6, соли барориш 1998, кузов седан, мотор 2.4, сӯзишворӣ боша бензин, коробка автомат. мошин коробкаш кам гуфтай проблема дорад, не ки любой ҷо меро меояд, краскаш камтарак сӯхтагиай, дига ҳама ҷош 100%.
фавран фурӯхта мешавад. Қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе нархша боша гуфтаста 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 103000 рубл. Харидор аниқ боша гуфта савдо мешавад. Алишам мешавад ба ягон Vectra ё Nexi ки марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. WhatsApp дошта марҳамат муроҷиат кунед. мошини фурӯшӣ ҳаст. ВАЗ 2107 соли барориш 2008 кузуфи седан ранг боша сафед мотор 1.7 сӯзишворӣ боша бензин коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро нархша боша гуфтаста 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 96000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад. алишам мешавад наки нагуфта алиш бачи ба чӣ намуд мошин марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. WhatsApp Viber дошта марҳамат занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаст бародаро. Opel Astra F соли барориш 1994 кузуфи хетчбек ранг боша кабуд мотори 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика. мошин гуфта 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. салон тоза дискҳои астраҷӣ задагай. мошини хубай. мошина фақат мешини ҳай мекунед. мошин алишам мешавад гуфта ба ягон сечка боша болои сум метам. нархи мошина боша гуфтаста бародаро 18500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 119000 рубл. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ ҳаст. Hyundai Starex соли барориш 2000 сол кузуфи универсал ранг боша сафед авио мотор боша 2 сӯзишворӣ боша дизел коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро нархша боша гуфтаста 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 116000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ҳаст. Daewoo Nexia соли барориш 1996 кузуфи седан ранг боша сафед мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад гуфта фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Кӯлоб бародаро нархаша боша гуфтаста 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 77000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад. барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ ҳаст. ВАЗ 2114 соли барориш 2004 кузуфи хетчбек ранг боша сафед мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробка механика. мошин гуфта ягон расход надорад. бензин берези ҳай мекунӣ тамом. танировка 1 сола дорад. электропакет, сентр замок, обогрев сиденё, 6 колонка дорад. санбуфер дорад. ҳамаш зурай фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро нархи мошина боша гуфтаста соҳибаш 24000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 154000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад. дар савдо фақат дар пеши мошин. барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 12ум. Toyota Cresta соли барориш 1997 кузуфи седан ранг боша серебристи авио мотор боша 2 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка автомат. мошин гуфта 100% як моҳида ҳуҷҷат дорад. мотор коробкаш навай. харидори аниқ боша гуфта занг бизанад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Ваҳдат нархша боша гуфтаста
19000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 122000 рубл. харидор ане боша муовинат дора гуфта барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза бе эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки то охира тамошо кардед. навора мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. касе ки мошини фурӯшӣ дорад ба мо равон кунад дӯсто ва мо дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгирётон. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.